салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хечибек ҳастед бародаро, соруш 95, ранги 97 карагӣ, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибек, объем 1.6 модул, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро нав краска, полировка карагӣ, мотораш 100% хади гарантия бародаро, задагӣ пусдагӣ надорад, нахадва ҷошта заводӣ мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нарша 33 000 сомон мега. хайдори ани боша бо савдо мешавад бародаро. варианти алиши ҳаста ки ба ягон хондаи санъати соли 11-12 боша бародаро, алиш мешавад болои сумития. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи вахш. ҷамоати 20 солагӣ, 8 сотик замин дорад, 3 дархона, коридор, баня, кухни, аловхона бародаро, навес, яъне ки оғил, ҳама чизе дорад бародаро. об свет ҳаст. хона ягон камбудӣ надорад, 100%, фақат меравӣ бародаро, зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи вахш. чӣ хеле гуфтем? нақша 180 000 сомон мега. хайдори аниқ бошад бародаро, бо камтар савдо ҳам мешавад. бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. рақамҳои расида ватсапам дорад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро газ 53, яъне ки будка ҳастай. солиш 93, сӯзишвориш газу бензин бародаро, ҳардуш кор мекунад. ҳолатиш беҳтарин, нахадо, ҳамаш 100% кор мекунад. калид хади бародаро, пол оборот заводид мешавад. мошин ягон камбудӣ надорад бародаро, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи данғара. нарша 21 000 сомон мега. хайдори ани боша бо савдо мешавад. бародароне ки хайдор ҳастед, марҳамат, соҳиби мошин расиядай. рақамҳои расия ватсапам дорад, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро, опел вектор ҳастай. солиш 99, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. гази бензин кор мекунад, гази евро 4 задагӣ, мотор, коробка, ходовои соз, салоншам тозаи, мошин нахадо. қарор дорад дар шаҳри норак, нақша 35 000 сомон мега, бо савдо мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародаро бисёртар пурсидан ки якта некси монед. бародаро якта некси не, дета некси мондагӣ. нексе ки рӯи экран даста, солиш 2005, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин нахаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. танҳо ҳуҷҷати солнош бисидагия, бародар дастрочно сум дар кора, бо ҳамин сабаб фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нақша 17 000 сомон мега.
мошинхари аниқ боша бо савдои хуб мешавад, мегӯяд танҳо назди мошинда. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Некси навбатии бародаро солиш 96 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолатш хуб краскаш тоза бародаро 7 моҳ ҳуҷҷат дора 3 та баллони нав дора 1 та баллони 70%. мошина хаду мотор 100% дуд намекунад, масъала намехӯрад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша бародаро 17500 мега. мошинхари аниқ боша биё ай пеш мошина бина маъқул мега савдо мекунем назди мошинда. маромад касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.